оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи тоҷикистон барои тафтиши сарфи нодурусти маблағҳои буҷети пойтахт дар сохтмони шифохонаи истиқлол ташхиси дубораи иқтисодӣ таъйин кардааст як манбаи радиои озодӣ рӯзи сеюми май гуфт ки бар асоси ҳисобҳо дар ин тарр беш аз сад миллион сомонӣ муодили беш аз ёздаҳ миллион доллар пули буҷет нодуруст истифода шудааст дар маҷмӯ барои сохтмони ин бемористон аз буҷаи шаҳрдорӣ зиёда аз ҳафсад миллион сомонӣ ҷудо шуда буд мақомот расман ин хабарро тасдиқ ё такзиб намекунанд инчунин сабабҳои дубораи харҷи пулҳои буҷет дар сохтмони шифохонаи истиқлол маълум нест ҳамчунин дақиқ нест ки оё ин тафтиш ба қазияи боздошту бозпурсии баъзе аз кормандони собиқу ҳозираи оҷонсии зидди фасод ҳам рапт мегирад ё хайр вале қарори додгоҳи шаҳри душанбе дар бораи саидшариф анваров сардори пешини раёсати сохтмони асосии душанбе ки охири ҳафтаи гузашта дастикам дар ду расонаи давлатии тоҷикистон аз ҷумла нашрияи ҷумҳурият чоп шуд идомаи тафтиш дар бемористони истиқлолро тасдиқ мекунад дар ин қарор гап дар бораи бсчор миллион сомонӣ муодили тақрибан се миллион доллар меравад дар ин қарор гуфта шудааст бо қарори раҳбари гурӯҳи тафтишотии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия қисми маводи парвандаи ҷиноятӣ оид ба тасарруфи зиёда аз бисту чор миллион сомонӣ маблағи буҷетӣ ки барои сохтмони ҳамин иншоот равона гардидааст ба пешбурди алоҳида ҷудо шуда тафтишот идома дорад ҳукми саидшариф анваров ду ҳафтаи пеш содир шуда ва ин бахши хулосаи додгоҳ хабари тоза аст додгоҳи шаҳри душанбе саидшариф анваров сардори собиқи раёсати сохтмони асосии шаҳри душанбе ё уксро ба гунои аз худкардани пули сохтмони шифохонаи истиқлол ва пешниҳоди ришва ҳаждаҳ сол аз озодӣ маҳрум кард ин ҳукм рӯзи нуда апрел содир шудааст додгоҳ анварови шасту панҷсоларо инчунин ба пардохти нӯ мллин сомонӣ ҷброн муваззаф намудааст саидшарифанваров ва ҳафттани дигар ки дар сохтмони маҷмаи тандурусти истиқлол ширкат доштанд соли гузашта боздошт гардиданд асомиддин бобухонзода мвинаи додгоҳи шаҳри душанбе гуфт дар доираи ин парванда фазлиддин маҳмудов мудири тоҷикколхо сохтмон низ ба ҳаждаҳ соли зиндон ва пардохти нӯҳ миллион сомонӣ маҳкум шудааст фирӯз раҳмонов муовини ӯро панҷ сол аз озодӣ маҳрум намуданд панҷ нафари дигар асосан ҷарима шуда барои муддатҳои муайян аз ҳаққи соҳибкорӣ маҳрум гардидаанд